сархати хабарҳо. марги шубҳаноки як сарбоз ба волидонаш гуфтанд ӯ худкушӣ кард. дар ванш 3 нафар зери тарма монда, яке аз онҳо фавтидааст. суди Москва муҳлати ҳабси 8 гумонбари ҳодисаи Крокусро дароз кард. боздошти як сокини Нуробод барои шиканҷа ва латукуби муҳоҷирони тоҷик дар Русия ва имконияти ройгони касб ва забономӯзӣ барои муҳоҷират ба кишварҳои Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Амирати Муттаҳидаи Араб барои шаҳрвандони Тоҷикистон. салом бинандагони азиз, дар нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз студияи RTJ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охирро манзури шумо мегардонем. идибеки саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. ҷасади як сарбози 20-солаи нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллиро, ки дар як қисми низомӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин хидмат мекард, ба зодгоҳаш деҳаи деҳимои ноҳияи Ҷаббор аз суд бурда дафн карданд. марги Ботир Эргашев бисёр суолу тахминҳоро ба миён овардааст, менависад Радиои Озодӣ. ҷасади сарбозро намояндагони нерӯҳои марзбонӣ ва ҳукумати маҳаллӣ рӯзи 11 ноябр ба волидонаш супорида гуфтанд, ки ӯ худкушӣ кард. вале Баҳодур Эргашев, падари ин ҷавон, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтааст, дар бадани осори латукуб будааст. гуфта мешавад, прокуратураи ҳарбии Кӯлоб тафтишро шурӯъ кардааст. ба гуфтаи Баҳодур Эргашев, писараш соли 2022 ба хидмат рафта буд ва ҳамагӣ як рӯз пеш аз ҳодиса бо онҳо телефонӣ суҳбат кардааст ва то поёни хидматаш ҳамагӣ чанд рӯз боқӣ монда буд. ба иттилои Озодӣ то ин дам вобаста ба ин ҳодиса хушӣ гирифтани шарҳи расмӣ натиҷа надодааст. падари сарбози марҳум мегӯяд, ҳангоми шустани ҷасад дар ҷисми писараш осори латукуб ва шиканҷаро дидааст. ҷасади бачаамро худам шустам, аз гардан то поёни нофашро бурида буданд, ду ҷои калашро бурида духтаам, дар пушти сараш як шикофии калон буд, шояд задаам, лабҳояш дарида буд, нақл кардааст ӯ ба Радиои Озодӣ. пайвандони сарбоз азм доранд барои дарёфти ҳақиқат то ниҳодҳои болоӣ муроҷиат кунанд. 3 сокини деҳаи Пишихарби ноҳияи Ванж зери тарма монда, яке аз онҳо ҷони худро аз даст додааст. бино ба гузориши раисияти Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ҳодиса рӯзи 20 ноябр рух додааст. гуфта мешавад, ин 3 нафар бо вуҷуди эълонҳо ва ҳушдорҳо аз пиёматҳои боришоти рӯзҳои ахир бо мақсади ҷамъоварӣ ҳезум ба кӯҳ рафта буданд. 2 нафари онҳо 44 сол дошта, як нафаршон 55 сола буд. манбаъ менависад, яке аз онҳо, Диловар Умаров, ки низ бо ҳамроҳонаш зери тарма монда буд, тавонист худро наҷот дода фавран ҳамдиҳагонашро аз ҳодиса огоҳ созад. сокинони деҳа нафари дуюм, Алишер Ҷумаевро, ки ҷароҳати сахт бардошта буд, аз зери ғарами барф берун оварда ба бемористони марказии ноҳия интиқол доданд. гуфта мешавад, ҳоло ҷустуҷӯи шахси сеюми зери тарма монда идома дорад. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргарзабондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаи касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунад ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Амирати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо. суди Москва муҳлати ҳабси 8 гумонбари ҳодисаи Крокусро дароз кард. рӯзи 19 ноябр суди ноҳияи Басмани Москва муҳлати ҳабси 4 гумонбари асосии ҳамлаи террористӣ дар Крокус Сити ҳолро 3 моҳи дигар дароз кард. Талирҷон Мирзоев, Саидакрам Раҷабализода, Фаридуни Шамсиддин ва Муҳаммад Собир Файзов то 22 феврали соли 2025 дар ҳабси пешакӣ мемонанд. рӯзи дигар суди мазкур парвандаи 4 гумонбари дигар ин ҳодисаро тағйир дода, ҳабси онҳоро низ 3 моҳи дигар дароз кард. инҳо падар Исроил Исломов бо 2 писараш Аминҷон ва Диловар Исломово ва Алишер Қосимов мебошанд, ки қаблан бо гумони амали террористӣ дар пайванд ба ҳодисаи Крокус дастгир шуда буданд.
хабаргузори ТАСС иттилоъ медиҳад ки парвандаи ин 4 гумонбар ба ҳамдастӣ дар амали террористӣ иваз карда шудааст. мақомоти русия 4 гумонбари аввалро омилони асосии ҳамла медонанд. исроил исломов ва ду писари ӯ диловар ва аминҷон исломовро ба он айбдор мекунанд ки ба гумонбарони асосии ҳамла автомашини Реналдро фурӯхтанд ки дар рӯзи содир шудани ҳодиса гумонбарони асосӣ бо он равод доштанд. ҳамчунин онҳо ба огаҳӣ аз амали террористӣ айбдор мешаванд. гумонбари дигар алишер қосимов ба иҷора додани манзил ба гумонбарони асосии ҳамла айбдор мешавад. ин аллакай бори сеюм аст ки муддати ҳабси гумонбарони ҳодисаи Крокус дароз карда мешавад. дар натиҷаи як садама рӯзи 15 ноябр дар ноҳияи бобоҷон ғафуров чанд хонанда як мактаб захм бардоштанд. бино ба гузориши радиои озодӣ ҳодиса дар ҳудуди хоҷагии деҳқони Комронбек дар ҷамъияти Ёва рух додааст ва он рӯз мошини Портер хонандагони мактаби рақами 48 деҳаи Боғи Болоро аз пахтачинӣ меовард. манбаъ меафзояд мақомот ба тафтиши ин тасодуф ё садамаи нақлиётӣ оғоз кардаанд. ба иттилоъ як манбаи озодӣ аз мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд ки 3 хонанда 2 духтар ва 1 писар ҷароҳати сахт бардошта муолиҷа мегиранд. онҳо то 15 сола ҳастанд ва ба ин сабаб ному насабашон ифшо карда нашудааст. аммо сокинони деҳаи Боғи Боло гуфтанд теъдоди наврасони осебдида бештар аст ва аксари онҳо ба беморхонаи шаҳри Хуҷанд бурданд. ин гуфторо як пизишки беморхона низ ба шарти фош нашудани номаш тасдиқ карда гуфтааст он рӯз 13 наврасро бурданд ва аксарият баъди муоинаву табобат ба хона ҷавоб дода шуданд. омӯзгорони мактаби рақами 48 деҳаи Боғи Боло гуфтанд хонандагонро барои ёрӣ ба деҳқонон бурда буданд. расулҷон расулов сокини 33-солаи ноҳияи Нуробод ба он гумонбар дониста мешавад ки дар шаҳри Сахалини Русия мунтазам ба шиканҷа ва лафтукӯби муҳоҷирони меҳнатии Тоҷикистон машғул будааст. раисияти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе хабар медиҳад ки номбурда бо гумони сӯи-қасд ба куштор дастгир шудааст. аз ҷумла 3 маротиба сӯи-қасд ба куштори шаҳрванд Н сокини 33-солаи ноҳияи Панҷ намуда ӯро тавассути тапончаи осебрасон парондааст ки дар натиҷа тир ба 2 нафар шаҳрвандони дигари тоҷик расида ба онҳо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонидааст. иттилоъ медиҳад манбаъ. вобаста ба ин нисбати Расулов аз ҷониби прокуратураи генералии Тоҷикистон бо моддаи 32 қисми 4 ва 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардашан номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. раисияти вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе менависад шаҳрвандоне ки мавриди шиканҷа ва ҷабри гумонбаршаванда Расулҷон Расулов қарор гирифтанд метавонанд тавассути рақамҳои 222 90 90 ва 222 24 36 муроҷиат намоянд. дар Тоҷикистон нақшаи даъвати ҳарбии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ 100% иҷро гардид. вазорати мудофиаи кишвар хабар медиҳад ки нақша рӯзи 16 ноябр дар вилоятҳо ва тамому шаҳру ноҳияҳои мамлакат пеш аз муддат ва дар сатҳи зарурӣ 100% иҷро гардид. вале гуфта мешавад ки барои баррасии муроҷиати шаҳрвандон фаъолияти комиссияҳои даъватӣ то охири моҳи ноябр идома меёбад. тибқи иттилои вазорати мудофиа имсол шумораи шаҳрвандони ихтиёрӣ барои адои хизмати ҳарбӣ зиёд буд. бештари довталабони хидмати ҳарбиро ҷавонписарони дорои маълумоти олӣ, фарзандони шахсони мансабдор ва хатмкардагони муассисаҳои давлатӣ мададгори мудофиаи вазорати мудофиа ки асосан мутахассисони касбу соҳаҳои гуногунро барои қувваҳои мусаллаҳ омода менамояд ташкил медиҳанд. иттилоъ медиҳад манбаъ. ёдовар мешавем ки дар Тоҷикистон соли 2 маротиба даъвати ҷавонписарони аз 18 то 25 сола барои адои хизмати ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳ баргузор мегардад. бинандагони азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо ёртиҷӣ ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.